Салом, тамошобинои азиз. Ҳози соат намедонам, қариб 9-ҳай. Мо нав ужина тамом кардем, тамошобино. В реале анам хеле мешава: баъди ужин дастархони мо ҳама мехӯранд, мепартоянд, мераванд. Как всегда, бояд оча ҳамаира ҷамъ куна. Ва, тамошобино, бисёриё ай видеои Манижара диден дар бораи мошенница 150 сума ва мара менависе, ки кияй, кияй апай Хосият. Тамошобино, гуфтум, баҳса дига давом натим, не ки ва ай 10-та аккаунти фейк кушодагиш ҳарчи навистестай: Хосията шуш пул наметия, Хосият ихе, Хосият ухе. Барои 1000 сомон, охир, мебахшӣ, рекламаи тра шуйма чӣ пули рекламаи тра даматия? Шуйма қатъи хол набоша, Асмои Ноз, ки шуйма ба ҷои шӯй, ки ту қатъи ту шаву рӯзай, 1000 рубл мада тия. Як чизи логичный гавзан, шута бугу, бутия. Мисол, мегӯям, таки қарздорӣ наметонӣ, ай 10-та аккаунтови фейкови аккаунтҳо нанавис. Вай корора ку ту карадия, ки аккаунт ай кадом телефон менависа, чӣ менависа, ҳама ира дар 2 секунд ман мефаҳмам, барое ки ман 1-2 сол нест, ки дар и дуруни ҳами деги комментарияву дигару дигар ҳастам. Ва ман гуфтам, ки давом наметим. Раст дидам, ки нависеста, нависеста, ай аккаунт, ай вай аккаунт, ами хуча ами сафед кадистай, сафед кадистай. Ма деги сафедум, шумо сковородкаи сиёҳен, ма деги сафедум, ма деги сафедум. Ва ба ҳамин хотир бисёро нависа: «Апай Хосият, намонди ку вайша скрин экрана?» Скрин экрана мемонам, худтон фикр кунед, ки прав ай, ки не. Хотя ҳама медонад, ки ман прав ам, не ки барои дурӯғгӯиёшда. Ва скриншоте, ки чихел ма вая реклама кардагим, вая мепартом. И ба ҳамин хотирае, ки димбора дига одамо да ҳамахе дарс шава, ки мошенникӣ накунанд, барои 150 сум худшон ҳамахе девона накунанд. Барои има, мисол, ҳа, чанд каса бепул мекунам, 150 сум амирам, парвошам надорам, як такси пулӣ мешава. Ин амирӯз ман турма ису усу рафтам, омадам, ҳисоб кардам, 230 сомон ман раҳпулӣ расход кардагим, барое ки ман боли вазбин доштум, пиёда нарафтам. Не ки 150 сум. Ана мира лишна, анами муттаҳами Асмои Ноза ман намебахшум, намебахшум ша. Бефоида хча дар комментариё надаруна. Хулоса, аз тамошо кунед, фикротона нависен. Ина, дӯстони азиз, охирон влогумда дар канали Таҷмама ман ҳамира реклама кардагим. Ина Асмои Ноз, дар бораш гап задагим, скриншотҳои ваяша нишон додагим. Дальше дар комментария ссылкаша мондагим, ки ина, дӯсто, ба канали Асмои Ноз подписаться кунед. И реклама набуда барои духтар. Салом алейкум. Намедонам, ростика, вай смотря чӣ хеле канала. Ҳар кас да ҳар хел мерава, ман намедонам, чанд қа мерава. Не, хол набудум, чинотам шуда. Ду бор охир мекунам, не ки одамам якум бор шуда подписаться мекунанд, ҳамон одамоам ку. Охир мегум, апаҷон, дубор кунед, яке одамо бисёр мешавам, бо 375-та подписчик дорум. Мегум, яке дубор реклама кунед. Не, 1000 вряд ли шава. Дар любой, дар канали Рукия кунӣ, мумкин 1000 шава, дар канали Рукия. Дар ай канали тоҷико любой таштаки 1000 намешава. Дар канали ки бикун, кия? Масалан, ка маладая мама бикун, мумкин наздик ба 1000 бишавӣ. Ду борда 1000 меши дар канали вай. Кадом як бор вайда 150 та омад. Ана, чӣ қа активный канали вай, 150 та омада. Ки вай просмотр шад, не чанд қа? Намедонам, ам омадак. Ака ба гуфтум, яке шумо дакунам, зиёд мешава. Шумо просмотротон хушрӯй ку. А ту просмотро созаи, намисол, вақте ки эфир аму аввали видеода мегум, ман вайра зора када, илтимос дам, подписаться кунед, туда мегум, мекунам, ягон дилаш бисӯза, мисол, 500-та намекунам, мисол, ки 1000 шави, 500-та намекунам. Ягон чи медроя, не ки намераванд обратно подписчикои мо, меистанд, барои ман вайра. Молодая мама да чӣ кардам? Ами чӣ мегӯям, реклама кардам. Ҳамаш рафт. Бо инами ҳами 300 чандта ҳаста ку, апа. Ҳамиро айнами эфирово, ҳами чизо, группаҳо ҷамъ кардам. Бо як бор блюда да конкурсда иштирок кардам. 20-та омад, чандта омад. Значит, ай шумо хеле уверен нестай, меге, на? Худтон ки меоя, намеоя, аниқ гуфта наметонед. Шумо ин одамо да мекунен, намерава, то 500 ақалла намерава. Не, 500-та, ягон тоҷик 500-та намерава. Аями ки заказ кунӣ, агар айнаму Рукия мумкин бирава, тоҷик 500-та намерава. Мерава, таи 500-та ҳеҷ вақт намерава. Барои ми ман намедонам, чандта мерава. Ина хай, одамое ки айма реклама хардиан, ай ҳамаро. Ана шуд конкурс, ай конкурс ҳама безор шуда. Ман як конкурс макардаги, моли маҳкамаш накардам. Шуда дорум, ки сентябр шава, ай сари лол кунам, ай сар маҳкамаш кунам, барои ки мардум ай конкурс безор шид. Ай ман хеле айдам, ман як рӯз пешаки сообщество мекунам, мепартом ай канало, як рӯз одамо тамошо мекунам, баъд пагаш ман реклама мекунам. Ҳай, тари апаҷон, чӣ хеле кунам, акма бикунам реклама, накунам? Ӯ Рукия мегӯян, ҳо, якта узбечкай ча ҳавай гуфтастен. Вай чанд сумда мекунад? Ака шумо ҳамшаҳри хумон, тоҷики хумон, арзонтон. Ӯ намедонам, чанд сумда мекунад, ки хай, подписчика ӯ меояд. Охир кадан накадан дар ихтиёри худтон. Ман бигӯм, бикӯ, бикӯ, баъд пага бигӯ, э, ту гуфтӣ кун, хе барои ми ман вообще ами касе пурсам, мегӯм, ман намедонам, ман видео маълумай, ман мегӯм, ягон касе ки даъват карда, бипурсам ура, ки чанд қавм чӣ хел, масалан, консультатсия гир. Ман Руқия, ами каналаш вай, ман блогер Руқия, телефонош навистагиай. Амҷа манам худмон як канал дига кушодагим, вообще одам надора, фикр дорам, ки акибай кунамша. Номаш чия, рекламаш кунем, ки резко одамаш бисёр шава. Руқия хайка забони тоҷикӣ боша, бояд хайда, ки Руқияда забони тоҷикида кам одам мерава. Ҳо, апаҷон, не, гапи шуморам туғрияй. Завис ай канал мегӯен, рост мегӯен, канал шумо боша, одам меоя. Чи шумо мегӯя, канали дига дорум, ба и подписчикотон и каналтон намеоя, намешава иш. Ку ози май ха чӣ кунам? Аммо одамое ки шумо дар реклама кардагия, як бор пурсам шона, хай хафа намешем на шумо? Просто ҳам хай мепурсам шон, мегӯм, апай хосият, например, чандта подписчик меоя шумо? Мешава, и канал биёя, не ки чия, номаш чия? Як як бора мегӯм, ки сразу биёя, якам чихе мебиёя, майда майда мебиёяда. Ҳо, ҳо, ай ҳамо пурса, охирон бор ман чия кардам, ай комментариё бинем ё Алфия мои секреты буд, чӣ буд? Ҳами канала ба фикрам кардагиём. Кадам канал даёд нест. Ҳамо охирон видеоам бине, хай бо кадомеро медонед, пурседа. Ҳо, ози ман мебинам хай видеотонам, мепурсам хай, бо чи ҳаст, нест, бо гап мезанем, майли, апаҷон. Дар паноҳи Худо. Ина сообщество 500 рубл, намедина, шав мара рӯй кард, ки сообщество кун, гум, на просмотри худаш як ҳафта, 3 ҳафта да чанд қая, ина миям ами сари охирон видеоша. И чи, апаҷон, партофтаен? Да сообщество ҳами қадар рафтай, 760 чандта. Вале реклама И сообщество 760 чанд просмотра, и одамо мераванд, як худаш подписаться намекунанд, та чақ метроя, тамошо мекунам, меброя, мерава, ай давоми а сообщество фақат просмотр мегири, тамом. Хай май қадани ҷамъ кунам ай рекламаҳои шумо, апаҷон. Хафа нашавем бо ма. Ман мепурсам хай ҳами одамои реклама кардагиен, майли? Хафа нашавем бо ма. Салом алейкум, сози хуби, апай хосият, саломатон соз, нағз. Апаҷон, вай, 1500 мепартом. Вай, ду бор реклама мекунем. Хай як хизмат кунем. Ҳами то 1000 шавам, уже хай 500 чанд таем. Агар ҳо бигӯен, ҳози чӣ кунам? Партомтона. Ҳами то 1000-а як бало кунем, хай поддержка кунем, апаҷон. Ду бор реклама кунем, 1000 мешава. Агар розӣ бошед, апай хосият, ном, фамилиятона, данитона партоен, да паспорт мефирем. Созаи хубе, апай хосият. Да паспортон ҳами хеле навиштагиай. Ёрова хосият. Барои чӣ ки мо да паспорт метавонам партофта да карта. Майли, апаҷон, вай мекунам, мепартомтона. Як хизмат кунем, апаҷон, ай ман ай 1000 бизгарам. Илтимос, дак, апаҷон. Апай хосият, чӣ кунем? Як бор видео кунем, хай бинем чандта меояд, бо қариби як ҳафта пасаш хай бо як видео дига кунем. Ки ҳами камтарак пеш барава канала. Хай ба видео фуридам, видеома сообщество монем. Ҳо, ҳамо кадомша бояд ман якум партом, кадомоша, кадом вая? Чӣ мегӯям, кадом? Ҳамо пухтупазора якум партоен, апаҷон. Пухтупаз блог. Шумо ира коди банк қати ман пулша мегирам, чихели? Нафаҳмидам, картада наметонед, гузаронда. Хай шумо гузаронед, ман чӣ кунам? Баъд реклама мекунам тона, кадомша якум хоҳе, кулинарный ша, блогша, ҳамша мепартом. Ман Ҳо, апаҷон, ман банк да гуфта мепартом. Омадем, мо банк омадем, маҳкама ирӯз рӯзи одихӣ будай ку. Агар не, читона партоен, номери картатона партоен. Инҷа банкоматода ай картатон партом. Барои чӣ ки ман да банк гуфта мепартом, ки натонистам. Карта Ҳоз картаро мекунам. На Сбербанк партохтам тона, ки шумо Душанбе Сити наметонед партохта. Ҳо, майли, апаҷон, дами мепартом. Апай хосият, бояд ман ҳамин партом. Тона партом, вай намекунем, барои чӣ ки яду банкомат омадам, кор накардестай. Қати гудакам натонистестам дига ҷо рафта. Салом, созен хубен, апаҷон, саломатон соз, нағз. Бо мазиқ шида, мегум, иқа кам омадай. Апай хосият, созен хубен, нағзен. Бахшиш, ки дига нанависем тона, зангтон назадам, ай ҳамрӯза бача ман қа температура кардестай. Тарсидестам, духтур бурдем, шояд камтар касал биромадак. Ай давудави ҳаваем. Оли читон мекунам, менависем тон, апаҷон, бахшиши зиёд. Вай накунен. Хафа нашавем бо ай ма. Апай хосият, салом алейкум, созен хубен. Апаҷон, я чӣ пурсам, ҳами канали Мишмиш ТВ ай шумоя? Ва алейкум салом, апаҷон. Шумо нависта буден дар каналтон, жалоб рӯй кардам. Мара вай ай Тоҷикистон рӯй карда будан, апаҷон. Ман хе гирифтам, мондум, удалить кардам беташвиш. Чанд қабуд бачам касал, видео нафрида будам, ҳавая як ҳамиша офридам. Гуфтам, ку жалоб дошта бошам, удалить мекунам, ки хестам, шумо ҳамтари навистен. Гуфтам, ки боша и Дар ин мобайн, тамошобино, охирон гапоша бинем: ман да канал дар корай, ман мехарам, мега, ман ҷавобш наметам. Бо ма чихе он вай канали Мишмиша удалить куна, страйкша гира, мега, ман ҷавобш наметам. Ва баъд и ҳами афсонара нақл мекунад дар каналаш, номша алиш мекунад, дар каналаш афсона нақл мекунад, ки як занак шуш сар додаям, барое ки одамо просмотр шавада, гуфтаи дурӯғ бофтара нақл мекунад. Ман дар як эфир мисоли гап да мара мегӯянд, ки як занака шуш сар додаям тари, ман мегӯям, дурӯға, и ягон занак нест, и ҳами Асмои Нозай, номи каналша алиш кардагия, мегӯм. Ва ҳамира подписчикои ман мефаҳманд. Бо ин видео мебурора қатъи канали Тахминае, ки саволу ҷавоба. Дар саволу ҷавоб подписчикои ман менависанд, ки муттаҳам, ту 1000 рубл қарздори, изо намекашӣ, мегӯянд. Ша и қаҳрш мекунад, баъд бо мебуроям ада алоқа. Салом алейкум, сози хуби, хосият. Бо реклама кардем гуфта, да ҳама ҷо овоза карден, мошенник бироварден. Ҳам хеле гап заден шумо. Ма да ягон подписчик наёмад ба ссылкаи мондагиту. Бо биромаден, овоза карден, ки мошенникай, хеле хеле. Ҳа, апай хосият. Тоба кардам, худо, агар ман дар меомад, ақаллан 10-та меомад, ман мегуфтум: «Ҳо, омадай». Ҳамҷо ман сразу гуфтум, таки ҳамиқа меояд, дига намеояд. Гуфт ки биёя, меоя, намеоя, ё ман дига нанавистум тона, даже ссылка ма напартофтум, ки дига накунем реклама, даже дам назадум. Бо дар рав мебуроен, мегӯен ҳамада ки хеле мошенник, хеле хеле изо намекашен. Апай Хосият, да ваи ма, да комментария ма як духтар омада навистеста, ки это мошенник, апай Хосията фиреб кардӣ, хеле кардӣ, хеле кардӣ. Ма чӣ фиреб кардам? Ай манда омада, ақаллан 20-та омада, ки ма бугум: «Ҳо, ма апай Хосията фиреб кардам». Наёмад ягонта. Ман навистам, гуфтум: «Ҳамиқа меоя». Гуфтум, гуфти: «Э, биёя, меоя, намеоя, намеоя». Ба ман нанавистам, шумо мара реклама накарден, мара ягон чӣ наёмадай. Шарта кем хеле гап занен. Ба худом ҳурматон мекардум, ба худо, апай Хосият ку дӯстон медоштум, леки ба ҳамин гапҳои ҳамин одам ку намедонам дига чӣ тон бугум. Як қанчиқи ҳаром дур омада, чӣ навистеста вай? Шуш сар додай, тари додай, тари додай. Апай Хосият, ай бай, ба худо нахоҳ, шумо буроен, дар эфиро гап занен. Охо, ман дар ягон чӣ наёмада, чита гап намезанен? Як қанчиқ буромадай, мара чӣ гуфтестай? Шуш сар додай, номи каналша алиш кардай, чӣ кардай, чӣ гуфтестай вай? Апай ки Хосият, ма шумо дар ҳамун шав реклама кардем, ман сархестам, дидам, наёмада ягонта. Бо гуфтум: «Апай Хосият», гуфтам, 12-та омад, 11-та омад, гуфтам. Гуфти: «Хай, меоя, ҳамиқа меоя». Дам назадӣ. Гуфти: «Ман просто каналта шинос мекунам, ҳоли реклама намекунам». Ба ман гуфтум: «И апам иқа меоя». Гуфтум: «Хай, реклама намекунам». Ба номи худо, апай Хосият, наёмада ягонта. Чувай хеле гап мезанед шумо? Ман ҳамиқа одам дакадум, ман ҳамиқа одам да пул додум, ман рӯқия дакадум, 3,5 ҳазор дакадум, пул додум. Ман хом барои пул шуда хмай хеле кунам. Просто наёмад. Ман гапи дурӯғ назадам, ман ҳеҷ вақт гапи дурӯғ намезанам. Апай Хосият, ба номи Аллоҳ, то тай банкомата рафтам, даже то тай банкомата рафтам, просто наёмадаг. Ман накардам, гуфтум: «Намекунам». Бас ки иқа меомада, чӣ дар курай? Ман номи каналма, ба номи Аллоҳ, нами Қуръона мегирам дар дастам, барои баи шумо накардам. Ман даже фикрам накардам, ки ҳоли шумо мара хеле мегӯен. Ними Қуръона дар пешо мегирам. Просто мо документ хӯри кардесем, рафтем ҳамун ҷой документ кунем. Молодая семья, молодая семья кардан. Гуфтум: «Биё, ҳамин асмои ноз мекунам, лучше ном безеба». Гуфта, подписаться намекунам, биё, ном алиш кунам, яке чӣ мешава, подписаться мекунан, охинам видео ма мебинанд. Ба номи Аллоҳ, ман нашод, агар фикри бад карда бошам, ки апай Хосият мара надона, нашиноса, ними худои тори. Вай мега, история хутай мега, нақл кардисти, мега, тура шуд сар дода, история кайса ту чи? Ҳами ман апай Хосиятра бинависам, ки тура шуд сар дода, чӣ карда, чӣ мегави? Шумо чӣ мегӯед? Мара ман даже ҳамун группа да ҳастем, як группа духтарода бо, даже ман духтаро гуфтум, гуфтум: «Я занагам историяша нақл дорам, ҳамира бугум, нагум?» Гуфтани: «Ихтиёрот, бугӯй, нагу». Бо вая гуфтум, виҷдоном набардошт, гирифтум, далелш кардам. Дар эфир мара гуфтан як Просто жалко да, мада наёмад ягон чи. Ман медодам ҳамун пулавле, ки ба ми гаптон наметавон. Ман ҷад положение ма даже гуфтум, тапай Хосият, гуфтум, кӯдакам касалай, гуфтум, даже агар ман дар кор мешидим, мора реклама, ман мегуфтум, ки омада реклама ки ина. Бо даже гуфти, ки ман реклама карда нишам, ссылка та мепартоӣ, мегум, та ссылка та парто. Дам назади марам, гуфтум: «Намекунам». Раст ки ни қабиёма чӣ дар кора мада? Ман молодая семья да кардам, ман ҳамун рӯз пулша партофта будам. Ман рӯқия да кардам, ман ҳамун рӯз пулша партофтам. Ман як рӯзи дига да кардам, ман ҳамун рӯз пулша партофтам. Лекин мада чӣ хеле ки ҳами вай каден, ссылка ра монден, ҳеч наёмад, накардам, гуфтум: «Намешавад, чӣ бикунам?» Ба нахуш шумо бигӯен, ки вай асмои ноза худша шуш сар додагия. Ич хеле гап зани, апа. Ман бугум шуморо, ҳоли ман буром видео кунам, бугум: «Апай Хосията шуш сар дода». Шумо чӣ хеле мешавед, чӣ кор мекунед? Хай, на, ман шумо қарздор, апай Хосият, ман шумо қарздор бошам, лекин шумо мада реклама кардагӣ нестен, на медонед ниша. Шумо просто мада ссылка мондагиен, мара ссылка монден, гуфтен, ки ман рекламаро отдельно мекунам. Я наиша чӣ мегем? Ҳоли шумо бояд мада реклама кунед, нагане ман шумо ки қарздор. Гап да 1000 сум неста, апаҷон, гап да пул неста, пул чирки даста. Ин имрӯз пулак рафтеста, лекин просто намекунед. Ҳамҷо худам да занг бизанед, чӣ мекуна? Хай, шарта ки бурои хеле гап занед. Як ду қанчиқча омада, да та комментария ман навистеста, и духта гуфтеста, ки ним хеле гуфт апай Тахмина. Охо, апай Тахмина, катит гап задам, саҳар хестам, шаб партофтем. Гуфтам: «Апай Тахмина, чӯй одам кам омад?» Гуфти, ки ҳоли ман нав ссылка та мондам. Ман ба худо ку ҳами қапа ҳурматат мекардам, лекин нафаҳмидам, мехе одамӣ будро эфир мекунӣ, чизе мекунӣ, намекунӣ, кардан. Просто ба гапҳои қанчиқча қарм кард, мега: «Ту история хита нақл кардӣ, апай худ зур гап задӣ, ҳама гапота гуфти, дарди дил кардӣ. Як марам пага як видео мекунам, апай Хосият, ҳамҷара бихон, апа, чӣ навистагӣ, қатима чӣ гап задагӣ, лекин чӣ гапа гуфти?» Майли, ма яки калон ки ҳасти, ман ҳурмат мекунам, ман ягон гапи ганда намегум. Барои чи мо дар хунмон ҳамин хела, ки одами калона бояд ҳурмат кунем. Ман ягон гапи ганда намегум, калони ҳурматат мекунам. Ҳамҷа навистагӣ: «Ҳоли охи дел на видео мекунам», гуфти. Просто ссылка, ҳами гапта як бор бихон. Мумкин ки шумо удалить кардагӣ, ира нагуфти. Чӯни гапро охи дига каналора чӯни видеошам мемонден, чӣ мекунӣ? Канали мара видео намондагӣ, апай ки Хосият, просто ссылка монди. Чӯни гапро намеги? Охи реклама кардам, охи мега, реклама кардам, мара ханда мегира. Ссылка мондум, бугу, реклама накардам. Дига одамро реклама мекунӣ, якта якта видеошона нишон метиҳ. Апа, чӯ нагуфти, ман духтара якта якта видеоша нишон додум, и хеле нихе гап мезадим, ман мегуфтам: «Ҳо, япам дар ҳақиқатан гапи рост гуфт, реклама кардам, просто бу ссылка ша мондум, просто одамо шинос кунанд». Инҷа голосовой ятам ҳаста, гуфти, шинос шаванд одамо, просто бинанд, ссылка та бишиносанд. 1000 сум дама ҳеч нестай, ман 100 бора мегум, дама ҳеч нестай 1000 сум. Ман 3000 да, 3500 да реклама кардам, дар назари ман натоф. Просто барои гапи дурӯғтон мара қарм кардеса, ки реклама кардам, ссылка мондум, итари кардам. Ҳоли пага мара ман видео мекунам, ан одам ман ӯ 1000 сума мебарам, алов сар метуман наметиҳам. Та дига реклама накардӣ, чӣ худа реклама мекунӣ, ки ман духтара реклама кардам, хеле кардам? Бро, весь дунё да овза кун, мада дига фарқш нестай, фаҳмиди? Ман маладаям, мада кида реклама карда будам, мара ҳозир реклама ман накарда буд, ман уже привая гузарондум 1500. Фаҳмиди, апа? Гап да пул нестай, дама пул чирки дастай, леки ку гапҳои шумо мемона, фаҳмиди? Ин рӯзо ман 5-6 ҳазор нобуд мекунам, пул дама проблема нестай, леки гапи шумо. Шарта ки ман инҷа нишон чиҳам, ки ман пул дорум, надорум, шарта реклама кунам махмаранги ту. Тамошобинои, ин буд қиссаи мошенница и 150 сума. Ва чӣ хеле ки диде, даже ҳатто ай маладаи мама норозия, мега: «150 кас омад, бо 150 кас рафт, и дурӯғ». Мега, ягон вақте хе нестай, ки 150 кас бибоам ҳамаш бирава, ақаллан 10 донаш мемонад. И маъноша, ки и одам ямада не, да ҳамаам хе ношукраю данамалдони ҳама туф кардагиай. Баъд ай қафои одамо мега, ки мақсад наомад, ман давай кардум, 1500 додум, да и додум, да ӯ додум, да блюда кардум, наомадану рафтану ма конкурс кардам. Хулоса, ки ай ҳама норозия. Хеле одаморо мошенница мегӯянд. Ин нафар одамо пул натим гуфта, баъд 24 намуд баҳона мекованд. Хулоса, дар инҷа қатитон хай мегӯм, ҳамада хай, то видеои оянда. Фикротонро нависед.